ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳам дар бозори Корвоним нулевои дарвоза бари Корвон Сити қати меоен. Корвон Сити персем бисёр намедонен Корвон Сити киҷодай. ҳами одама гап занен, одамо медонанд зани калонай Корвон Сити наистаге. ҳам бараш қати дарвозаи нулевои ном дорад. ҳам қати медроем прямо миен ҳамҷода барашкои фасон ҳастанд. ҳами ҳози имрӯз чизе ки ман шумода нишон метам барашкои серсанг ҳамаш 200 сомонӣ нархи 200 сомонашона нишон метам. Якм сорта нишон метам, дуюм сортша нишон наметам. ҳамин чизое ки ҳозир шумо дидестен дар бозори Корвон 200 сомонӣ. имрӯз ман камтар гап мезанам. шумо хитон ҳамаша хушро тамошо кунем. на ватсапда кадоме ки омада наметона бозор метона ки ватсапда заказ кана. доставка ҳамаи ҷои Россия ҳамаи шаҳрош дорем. Тоҷикистон ҳам ҳамихел ноҳияҳош шаҳрош Душанбе шаҳри Душанбе ҳамаи ҷо доставка ҳаст. метонед занг бизанед шумо чизои маъқултона бигирин. ина сафедшам ҳаст, гулдурошам ҳаст. кӯшиш мекунам ки ҳами як видеода кам гап занем, леки бо кам гап зани бо гап бо ҳаст одамое мегӯянд чӣ ба маълумоти нағз наметӣ. хостам як видеода вообще гап назанам, нархушам наисам, леки се равно бо намешава бе гап задан, бе маълумот додан дар бораи ё чота видео неинтересный мешава, барое ки ё сурат нест видео. ҳамаям гулош ҳастам, чӣ хеле ки шумо дидестен экранда, ҳамаи расветкош я расветка чангали боша ҳаст. мисол зарш аст, сирхш аст, кабутш аст. нархи ё 200 сомон. оптум хай бо касе мегиранд, меянд маслиҳат мекунанд, арзон мекунанд. нархи оптум бо арзонтарай. чизе ки шумо мебинен барашкои якм сорт мраморшона меган, мрамори королевскишона меган юра. барашкашона меган, мрамори якм сорта меган. мрамор королевский мрамор. барои ҳами ҳар ҷода ҳар хел ном доран ҳамиё. ана барашкаи дуюм сорташ тинакай маълумае ки вай хеле качество надорад. качество дорад, неки тинактарай. аё ғафсишон ғафсай, баъд хеле ворс доран. аҷибот фасон амиҳо ҳозир бозорда баъзе дуконода ҳастанд, дигашда дуюм сортай. намарамад ҳамаи ҳами чизе ки шумо экранда мебинен нархшон 200 сомон. дар фурӯш пака ҳаст, метонед ки заказ кунед. рангошон баъд серсанган, серсангтаракан. хайра бо намоиш додем ҷоша, барое ки ҳоҷиё бисёр суроғ мекунанд, сафедпӯшо бисёранд. баъд сангаш зиёдтар задагиай. кӯшиш мекунам аз ҷои сиёмка кунам ки качествашон хубтар бошад. ҳаст сафедошон ҳастай, бетамоми намуди ранг доранд, бетамоми намудаш ҳастай. хай чизои моддиш ҳамое ки мисол тезтар мераванд хадавоянд мод дадан, аммо бисёртар нишон наметаванд. савдогорам кӯшиш мекунанд ки ҳамон чизшона бисёр нишон битан, качествои коршона намоиш битан. хай ҳаст дуконе ки хушрӯ санг задагиай. вақте ки шумо харидорӣ мекунен, бозор ки меоен, аҳамият битен, сразу харид накунен, бисёр бигарден, бозора бигарден, сангоро аҳамият битен. баъзеш бисёр хушрӯ задагиай. баъзе одам меравад сразу ҳами якм дуконе ки пеш биромад харид мекунад, баъд бозора мегарда. хеле накунен, шумо бирен бозора хушрӯ бигарден. ҳаст магазиное ки мисол якм сортанд. аввал материалро биқапен хушрӯ бифаҳмен чӣ хелай ай ғавси тинокиш чӣ мекунад. анаиш не ки нархиш 230 сомона. инами якташ ки ҳозир нами дидестен, анамиш 230 сомона, барое ки санг слишком бисёр задаги инами. инами материал ҳозир шумо дидестен, сангаш слишком бисёрай. як мрамори королевский 230 сомон. дигаш 200 сомонӣ. ман барои ина чиба ки пешакӣ бигумтон, дигар чизе ки мебинен 200 сомон дона. ҳамо кабуте ки ҳозир гузашт наворда, ҳамо 230 сомон.
این зависит از سنگش میکنه. چند قد سنگ بسیار расход کنن нархи материалшон намқа баланд меша. Материал ҳамон материалай, не ки расходи санг зиёдтарай. Барои одамое ки серсанга нағз мебинанд, барои ҳавайҳое. کسی که در کانال ابونا نیست مرحمت ابونا شوه. کسی که میتونه بکوره امیر ویدیو را پدیلیت کنه بشناسوشون. به تمام نمودی ماتریال هست دستافکار داریم. با یه بار دیگه تکرار میکنم هم شهر دوشنبه هم روسیه. باقی سربلند آباد باشه. ویدیوهای آینده ما را هم تماشا کنین. خداحافظ.